Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих аз рӯи асари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳия мегардад. Таърихро барои он меомӯзем, ки аз саргузашти пурифтихору ибратомӯзи ниёгон огоҳ шавем, сабақ гирем ва ин донишҳоро дар тартиб додани нақшаи муайяни рушди имрӯзу фардои давлату миллат корбаст намоем. Идомаи саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих. Боби 4. Силсилаи турониён ва эҳёи давлатдорӣ ва тамаддуни ориёӣ. Вале аз рӯи тадқиқоти муаррихони тавонои замони мо, генеалогияи сулолаи ашкониён ба тафсироти муаррихони асрҳои 7 8 мувофиқат намекунад ва аз ҳақиқати таърихӣ дур аст. Зеро Доро ва Ардашер аз насаби подшоҳони ҳахоманишӣ буда, баъди ӯ зимоми давлатдорӣ дар қаламрави ҳахоманишиён қариб 2 аср дар ихтиёри ворисони Искандари Мақдунӣ ва Селевкиён буд. Ва муаррихони асрҳои 7 8 давраи подшоҳии ворисони Искандар Селевкиёнро қариб зикр нанамуда, сулолаи ашкониёнро ба насли Доро нисбат доданд. Вале дар асл номи сулолаи ашкониён мутобиқи маълумоти аксари муҳаққиқони ғарбию шарқӣ аз номи саромади ин сулола Аршак, ки шакли юнонияш Арсак мебошад, гирифта шудааст. Подшоҳони минбаъдаи ашконӣ низ ба номи худ исми бунёдгузори сулола Аршакро афзуда, худро давомдиҳандаи насаби ӯ мешумурданд. Аз рӯи ахбори сарчашмаҳои ба ҳақиқат наздик, Аршак бо мадади қабилаи парнҳои куҷманчӣ ҳокими қонунии Порт Андрагорро, ки дастнишондаи Селевкиён буд, сарнагун карда тақрибан дар соли 247 то милод ба сулолаи ашкониёни Порт асос гузоштааст. Андрагор, ки то шӯриши Аршак волии қонунии Селевкиён, Парфия ва Гиркания буд, баъди авҷ гирифтани зиддияти байни ворисони Селевкиён ва коҳидани иқтидори давлатдории онҳо худро ҳокими мустақил эълон намуда, ба номи худ тангаҳои тиллоӣ ва нуқрагӣ сикка мезанад. Вале муддати салтанати ӯ чандон тӯл намекашад, зеро Аршак як бо дастгирии ашхоси соҳибнуфузи маҳаллӣ ва қабилаҳои куҷманчии парнҳо ба муқобили Андрагор бархоста, ӯро нобуд месозад ва давлати соҳибистиқлоли Портро таъсис медиҳад. Аз рӯи ақидаи дигар, Аршак аслан аз Бохтар аст ва бар зидди хоҷаҳояш ҳокимони юнонӣ ошӯб бардошта сӯи ғарб рафт, то ки подшоҳии мустақили худро таъсис диҳад. Ашкониён дар ҳамсоякишвари давлати юнони асоси Бохтар бар зидди сулолаи Селевкиён шӯрида ба давлати соҳибистиқлоли Порт бунёд гузоштанд. Дар ин талошҳои истиқлолхоҳӣ сулолаи ашкониёнро куҷманчиёни ориёии дахҳо, яъне доиҳо, алалхусус як шохаи қавмҳои асосии он парнҳо дастгирӣ намуда, барои қомат афрохтани нахустин давлати ориёиҳои туронӣ мусоидат намуданд. Аз миёни ақидаҳои мухталиф аксари муҳаққиқону таърихшиносон фарзияи Помпей Трог ва Аррианро меписанданд, ки мувофиқи он Арсак ё ин ки Аршак бунёдгузори давлати Порт ҳисоб мешуд. Ин қазияро академик Бобоҷон Ғафуров муқоиса ва тафсир намуда, андешаҳояшро ба таври зерин баён менамояд. Аз афти кор дар миёнаҳои асри 3 пеш аз мелод сатрапи Порт хостааст аз Селевкиён ҷудо шавад. Дар ҳамин давра аз Селевкиён Бохтар ҷудо шудааст. Маъхазҳо ривоят мекунанд, ки дар Порт ҳокимиятро Арсак ба даст гирифт. Ба қавли Страбон, асли насаби вай аз куҷманчиёни дах ё худ паридахҳо будааст. Баъзе акси инро мегӯянд. Гапашро идома медиҳад Страбон ва ӯро бохтарӣ мешуморанд, ки барои халос шудан аз қудрати рӯзафзуни Диодот ва ворисони вай дар Порт исён кард. Юстин хабар медиҳад, ки Арсак шахси безот, вале бо шуҷоат буд ва ба сатрапи Порт дарафтод, бар ӯ ғолиб омад ва бар халқи Порт ҳукмрон шуд. Ақидаи сеюм, ки хеле муфассал аст, ба Арриан, Парфика фирқаи 1 тааллуқ дорад. Ду бародар Аршак ва Тиридод аз сатрапи Селевкиён ҳақорат шуниданд. Пас аз ин 5 шарики худро ба ёрдам ҷеғ зада, таҳқиркунандаи худро куштанд ва халқро ба шӯриш таҳрик карданд. Бо вуҷуди андешаҳои мухталифи муаррихони аҳди қадим, аксари таърихнигорони қарни мо, аз ҷумла Бобоҷон Ғафуров, бар он ақидаанд, ки бунёдгузори сулолаи подшоҳони Порт Аршак буда, номи ин сулола дар сарчашмаҳои муаррихони ғарбӣ ба шакли Аршакиён ва дар сарчашмаҳои шарқӣ ба шакли Ашкониён зикр шудаанд. Вале новобаста аз таърихнигорони аҳди эллинӣ, аз харобаҳои шаҳри Нисои кӯҳан, ки бо номи Меҳрдодкирд шӯҳрат дошт, ба қавле қароргоҳи подшоҳони Порт буд, якчанд ҳуҷҷати ёдгорӣ ба даст омад, ки онҳо санаи аниқи ба тахт нишастани шоҳи нав ва гузаштагони ӯро бо номҳояшон зикр намуданд. Дар асоси ин ҳуҷҷатҳо ва муқоисаи он бо ҳуҷҷатҳои аҳди нави бобулии замони Селевкиён, муаррихону насабшиносон генеалогия ё ин ки шаҷараи 11 шоҳи Портро муайян карданд. Дар ҳуҷҷатҳои Нисои кӯҳан номҳои шоҳони Порт Фриапати, Митридоти 1 ё 2, Готарзи 1 ва ғайра зикр шуданд, ки ин далелҳо барои аниқ кардани шаҷараи подшоҳони Порт мусоидат намуданд. Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих идома дорад.